Салом дӯстони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Дарси 13 аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ барои навёдгирон, ё чӣ хеле ки дар унвони ин видео ки ин пахши мустақим навиштем, туркӣ дар 99 рӯз. Моҳ Давлатова, салом алайкум бар салом, хуш омадед Моҳ Давлатова. Хоб дӯстони гиромӣ, имрӯз дарси 13 аст, чӣ хеле гуфтем, ва тасмим гирифтаем аз як китоби ҷадид, китоби нав оғоз кунем, ки ин китоб ном дорад Yabancılar için Türkçe. Яъне баъзан аз ин китоб мешавад, баъзан ягон мавзӯъҳои муҳими рӯзмарраро интихоб мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. Лола Малимзака, салом хеш, чӣ хелед? Алайкум бар салом, шукри худо хубем, тенҷем, шумо нағзен, созен? Хуш омаден. Хоб сеюм лайк, ташаккури зиёд хеш. Хоб ман экрана гирён кунам. Хоб дӯстони гиромӣ, чӣ гунае ки дар экран номи китоб намоён аст, номи ин китоб Yabancılar için Türkçe аст. Хоб як камтар дигар хурдш кунем, то ки шаклаш хушрӯ намоён бошад дар экран. Ин ҳамин аст номи китоб. Хоб хоб оғоз мекунем. Саҳифаи якум, яъне ки ҳамон муқоваи китоб дар инҷа навиштааст биринҷи бӯлум мерҳаба. Яъне бӯлум гуфта, бӯлум қисмро мегӯянд, қисм, бахш. Хоб биринҷи вақте ки рақам омад ва хоб рақам омад, баъд аз рақам нуқта омад, ин маънои рақамҳои аъдоди тартибиро дорад. Яъне биринҷи, иккинҷи, учунҷу, дордунҷу, бешинҷи, ба ҳамин минвол, яъне якум, дуюм, сеюм. Хоб Мирали Ҳусейнзода, добрый ночь. Добрый ночи, бародар Мирали, добро пожаловать. Хоб ва мерҳаба, салом. Хоб Yabancılar için Türkçe, китоби забони туркӣ барои хориҷиён. Ябанҷӣ гуфта одами хориҷиро мегӯянд, одами бегона, одами мегӯем аз дигар минтақа омадагӣ, ё ки ба лаҳҷаи ҳозира, ба гуфторе ки дар тарҷумаҳо ҳаст, хориҷӣ, иностранец, ё ба забони англисӣ foreign. Yabancılar, яъне шакли ҷамъ аст, foreigners, иностранцы. Хоб, için барои, для, for, Türkçe, туркӣ, турецкий, Turkish. Агар ба забони англисӣ тарҷума кунем, Turkish for foreigners. Turkish for foreigners. Дурахшон Про, ассалом, созен, хубен ҳама каса, устод созӣ. Шукри Худо хубем, тенҷем, шумо нағзен, созен. Хуш омадем, ташаккур барои омадантон. Рейсои микрасим, салом, алайкум вассалом. Чорум лайк, ташаккури зиёд. Устод, шуморо то ҳол ябанҷилар меган. Бале, ябанҷӣ меган, ябанҷӣ. Эфир начаспидест, чанд вақт шуд эфир накарда будем. И бега барои санҷиш гирён кардем, гуфтем яке соз боша, давом метиҳем ва ҳам як пурсише гузарондем дар сабшестамон, 85% интихоб карданд ки эфир боша. Агар начаспидеста боша, хуб боша, ягон плюс монед. Хоб, Зебо Готовит, салом, алайкум вассалом, хуш омаден. И чӣ китоб? Ай номи китоб. Номи китоб дар аввали пахши мустақими эфир нишон дода будем, номаш ина мехела. Ябанҷилар ичин туркче. Хоб, камтар майдаш кунам. Баъзеҳоро мегӯ ки номи китоб ҳамин хелие, мега масалан туркӣ барои хориҷиён, мега ҳама китобҳо барои хориҷиё, барои хориҷиён аст. Яъне вақте ки як нафар турк хати гап мезанӣ, ҳамин хел ҷавоб медиҳанд. Аммо номи китоб ҳамин хел аст. Яъне камтар майдаш кунем, дар экран нигоҳ кунем. Экранда ҳамин хел аст. Ябанҷилар ичин туркче. Шакли китоб ҳамин хел аст, яъне агар инҷа дидаиста бошем, яъне китоб худаш муқовааш ҳамин хел аст. Ҳамун номи китоб, муҷаллад, ҳамун ҷилд, яъне Ябанҷилар ичин туркче. Яъне китоби забони туркӣ барои хориҷиён аст. Хоб, акнун оғоз мекунем ва лутфан аз шумо низ хоҳиш дар тамринҳо бетараф набошед. Тамринҳоро шумо ҳам кор кунед. Забонро бо тамрин кардан, бо гап задан, бо навиштан, бо хондан меомӯзем. Фақат агар бигӯем ки ман тамошо мекунам, забонро меомӯзам, хуб меомӯзем, аммо ба як андозаи муайян, яъне 100% не. Бинобар ин кӯшиш кунед ҳамун 4 маҳорате ки чанд бор такрор кардагӣ ҳастем, хондан, навиштан, гӯш кардан, гап задан, ҳамин 4 маҳоратро анҷом диҳем. Ака ҳамин барномаи забони туркӣ приложение кушода дар Play Market партоед. Ростия ки мо программист нестем, вале дар Play Market бисёр ҷустуҷӯ кардам ки ҳамин китобро биёвам, пайдош накардам. Ё ки дигар китобҳое ки барои забони туркӣ ҳастанд, баъзе приложениҳо ҳастанд. Хоб, ба ин шакле ки ҳозир мо идома додастем, ба ин шакл нестанд. Ягон программистҳо пайдо шавад, ҷошон кунанд, боз хуб мешавад. Хоб, дӯстони гиромӣ, оғоз мекунем. Оғоз мекунем. Дар инҷа фикр мекунем ки намоён аст. Агар ҳарфҳо майда бошанд, хабармон кунем то ки калоншон кунем, яъне экрана калон кунем то ки хушрӯ намоён бошад. Аммо агар хуб намоён бошад, ҳамин хел бинем хубтар аст, барои ки як саҳифа дар экран ба пуррагӣ ҷо бигирад, хуб мешавад. Ябанҷилар ичин туркче А бир нуқта бир, яъне А бир нуқта бир маъное ки дар сатҳи А бир ҳастем, дар сатҳи А як ҳастем ва дарси якум аст. Дарси якум неву қисми якум, бахши якум, бөлүм, бөлүм, бөлүм гуфта қисмро мегӯям. Хоб, биринҷи метин, яъне якум чизе ки имрӯз мегирем, метин матн мешавад. Матн ба забони англисӣ тест, текст, текст мешавад, текст. Хоб, ба русӣ ҳам фикр мекунем ки текст мешавад. Ben ve arkadaşlarım, ben ve arkadaşlarım, яъне ман ва дӯстонам, ман ва дӯстонам. Ҳозир як қалам бинем. Хоб, инҷа ben ve arkadaşlarım. Arkadaş то инҷо дӯст мешавад, дӯст. Kardeş бародар мешавад, arkadaş дӯст мешавад. Хоб, lar шакли ҷамъ аст, lar. Arkadaşlar дӯстон, ым яъне дӯстони ман. Arkadaşlarım дӯстони ман. Хоб, инҷа якум аз кира мехонем? Ҷенгиза мехонем, номаш Ҷенгиз. Хоб, камтар калонш кунем. Хоб, Дурафшон про нағз, раҳмат, бахшишто, дар Тоҷикистон связь нест, састай, дер меояд видеотон, неки видео запис кун, мон худатон нависен, нағзай. Ҳозир видео карда дуюмбора намефорад тамошо кунед, чунки вақти бисёр мегирад. Бале, вақти бисёр мегирад. Яъне назари шумо ин аст, ки эфир накунему видео бикунем, яъне видеои кӯтоҳ кӯтоҳ бикунем. Агар ҳамин хел бошад, хуб, аз ин пас видеои кӯтоҳ мекунем, мепартоем дар ютуб. Як саволҷавобе гузаронда будем, як пурсише гузарондем, 85% интихоб карданд, ки эфир бошад, яъне пахши мустақим. Агар пахши мустақим эҳтиёҷ надошта бошед, хоб, дигар дӯстон низ хабар кунанд, дигар пахши мустақим намекунем, фақат видео мекунем, мепартоем, чӣ хеле ки барои шуморо муносиб боша, қулай боша. Аммо баъзе аз дӯстон навиштанд дар инстаграмам, ки пахши мустақим хубиш ин аст, ки масалан савол мекунем, дар ҷо ҷавоб мегирем. Видео мепартоем, дар комментария савол мегузорем, кае ки шумо вақт меоед, баъд ҷавоб мегардонем, бо мо кае ки вақт меоем, баъд комментария мебинем. Ҳамин хеле баъзе пешниҳодҳо шуданд. Хоб, хоб, баъдан боз дар ахир ё ки вақтотон шид, боз назаротонро бигӯем, хуб мешавад. Adı, adı гуфта номро мегӯянд, ном. Adı ном мешавад, ном, исм, яъне ном. Adı ном. Дар инҷа нигоҳ кунем, adı ду нуқта омадааст, яъне ном Ҷенгиз. Мақсад ном ду нуқта Ҷенгиз. Soyadı, soyadı гуфта насабро мегӯянд, насаб. Soyadı насаб, яъне фамилия. Хоб, дар забони англисӣ adı name мешавад, first name, soyadı last name мешавад. Хоб, насабаш Казангап будааст. Казангап, Казангап, Казангап. Yaş, yaş гуфта умр мешавад, умр. Хоб, adı. Хоб, инҷа камтар каҷала менависа, ручка несте, мушакам, урам бифаҳмед. Adı ном, soyadı насаб, yaş умр мешавад. Умр яъне синну сол, 24, яъне 24 сола будааст. Doğum yeri, doğum, doğum yeri. Doğum гуфта таваллуд мешавад, yeri гуфта макони таваллуд ҳаст. Масалан, doğum günü рӯзи таваллуд, doğum yeri макони таваллуд, doğum ülke кишвари таваллуд ва мисли ҳамин. Хоб, doğum yeri макони таваллуд, макони таваллуд. Экранро калон мекардед. Ҳозир калон кардам, чӣ хел шид? Бо калонтараш кунем. Ина чӣ хел шид ҳозир? Хоб, doğum yeri гуфтем макони таваллуд. Хоб, Бишкек будааст, яъне ин бача аз Бишкек будааст. Бишкек, фикр мекунам, пойтахти Қирғизистон аст, ҳамин хел не? Агар хато кунем, нависем. Бишкек пойтахти Қирғизистон. Хоб, ülke, ülke гуфта кишвар мешавад. Ülke, ülke, кишвар, давлат. Хоб, Қирғизистан, Киргизистан, Киргизистан, Киргизистан. Хоб, дар инҷа баъд аз з и омадааст. Ростӣ намедонам, дар асл бояд ҳамин хел навишта шавад ё ки не, чунки дар забони туркӣ вақте ки кадом калимае ки бо садоноки ғафс шурӯъ шуд, ҳамин хел бо садоноки ғафс идома меёбад. Бо садоноки нарм оғоз шуд, бо садоноки нарм ҳамин хел идома меёбад. Аммо дар инҷа Яъне ӯ, ӯ садоноки ғафз аст ва и садоноки борик аст, боз а ахир садоноки ғафз аст. Хоб, ҳамин хел мехонемш Киргизистан, яъне Қирғизистон. Қирғизистон. Хоб, ülke гуфтем кишвар. Öğrenim durumu. Öğrenim durumu. Öğrenim durumu ҳолати таҳсил. Ҳолати таҳсил. Хоб, ҳолати таҳсилам, чунки инҷа им омадааст. Öğrenim. Хоб, durum гуфта durum ҳолат мешавад. Durum. Хоб, масалан мо мегӯем ки чӣ ҳол дорӣ? Хоб, дар забони туркӣ низ масалан метавонем бигӯем ки durum nasıl? Durum nasıl? Яъне ҳолат чӣ хел аст? Ҳолат. Ҳолат чӣ хел аст? Агар бигӯем ҳолати худат чӣ хел аст, мегӯем ки durumun nasıl? Durumun nasıl? Хоб, öğrenim durumu ҳолати таҳсил ё ки ҳамун савияи таҳсил, савияи таҳсил, сатҳи мегӯем ки илм доштан. Yüksek lisans, yüksek lisans чиро мегӯянд? Сатҳи донишгоҳиро мегӯянд. Яъне ин бача донишгоҳ хонда истода буда. Яъне масалан öğrenim durumu вақте омад, ягон кас агар талабаи мактаб бошад, мегӯяд ки чи аст? Lise. Lise гуфта то синфи 11-ро мегӯянд, аз синфи 9 то синфи 11-ро. Аммо агар мактаби поёнтар бошад, яъне ибтидоӣ бошад, ilk okul ё ин ки orta okul чӣ мегӯянд? Ilk okul мактаби ибтидоӣ, orta okul мактаби миёна. Хоб, телефон ки дар бисёри забонҳо телефон мешавад. Хоб, 0 0 9 9 6 9 0 1 26 57 57. Хоб, ин рақами телефонаш будааст. E-posta ҳамун почтаи электрониро мегӯянд. E-posta яъне почтаи электронӣ. Хоб, хоб ки бошад, меравем ба расми дуюм. Дар расми дуюм дар инҷа Алена ҳаст. Алена. Хоб, adı Алена, ном Алена, soyadı Оручевич, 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 яъне насабаш будааст. Yaş, умр, синну сол 22 сола, doğum yeri Сарайбосна, Сарайбосна номи кишвараш, яъне аз Сарайбосна будааст. Чиз минтақа. Ülke Bosna Hersek, Ülke Bosna Hersek. Ин номи кишвар Босна Нерсек будааст. Босна Нерсек, хуб, ягон кас агар бидонад дар кадом қитъа аст, нависен. Босна Нерсек. Öğrenim durumu, яъне ҳолати таҳсил, lisans. Lisans марҳалаи бигем ки донишгоҳиро мегӯянд. Yüksek lisans yüksek мактаби олиро мегӯянд. Яъне масалан ҳаст баъзе факултетҳо, масалан 4 сол мехонӣ, баъд аз 4 сол бо 2 сол дигар бигем ки чӣ мегӯянд, кори илмӣ мегӯянд, кори докторантура мегӯянд. Яъне хуб, баъд аз анам 4 соли дигар боз давом медиҳем, ӯро yüksek lisans мактаби олӣ, lisans ҳамун марҳалаи донишгоҳӣ. Хоб, телефон, хоб тарҷума кардем, телефон, e-posta, электронная почта. Хоб, телефон 0 0 387 91 87 2 6 3. Хоб, Firdavs Muminov, merhaba, nasılsınız? İyi akşamlar. Merhaba Firdavs Muminov, hoş geldiniz. İyiyim, çok şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Хоб, Мирали Ҳусейнзода, аспирантура. Ташаккури зиёд, Мирали Ҳусейнзода, барои кӯмактон. Хоб, бале, анамин yüksek lisans баъд аз анамун 4 соле ки ҳаст, ана ҳамонро дар назар дорад ва ин лисансе ки дар инҷа аст, Ин ҳамон марҳалаи донишгоҳиро дар назар дорад: якум курс, дуюм курс, сеюм курс. Хуб, меравем ба суроғи ин сеюм шахс. Дар ин ҷо adı Ҳамис, soyadı Миями, яъне ном Ҳамис, насаб Миями, yaş, яъне умр 19 сола, doğum yeri Дарусалам, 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 яъне номи минтақае ки таваллуд шуда будааст, бигем ки Дорусалом будааст. Ülke Танзания, номи кишвар Танзания будааст. Танзания фикр мекунам дар Африқо аст, агар хато накунем, дар Африқо. Хоб, öğrenim durumu lise. Ана ин lise мактаби чиро мегӯянд? Мактаби миёна, яъне ҳамон синфи 10-у 11-ра lise мегӯянд. Хоб, вақт мо намедонем аз синфи чанд туғрӣ мегирад. Аз масалан шояд аз синфҳои 6-у 7 то 9 ortaokul мешавад, ortaokul. Синфи 10-11 lise мешавад. Lise ҳамон литсей мешавад, яъне бигем ки аз синфи 9 боло. Аммо сатҳи ибтидоӣ чӣ хеле гуфтем, ilkokul мешавад. Öğrenim durumu lise, телефон 00 255 22 89 38 4. E-posta, яъне почтаи электронӣ. Хоб, ин саҳифа то куҷо омадем? Хоб, ин дар бораи ин се шахс инҳоро хондем ва инҷа меоем. Хоб, боз як матни дигар аст, инро мехонем. Хоб, ин мард ё ки ин бача бигем, хоб, дар инҷа мегӯяд: Merhaba, салом, benim adım Ҳамис, номи ман Ҳамис аст. Benim ülkem, ülkemin adı, benim ülkemin adı, яъне ülke гуфтем, номи ülke кишвар мешавад, кишвар, давлат. Ülkemin, ülkem, ülkem кишвари ман, ülkemin номи кишвари ман, яъне ülkemin adı, номи кишвари ман Танзания. Benim ülkemin adı Tanzania, номи кишвари ман, давлати ман Танзания аст. 19 yaşındayım, яъне 19 сола ҳастум, 19 сола ҳастум. Хоб, öğrenciyim. Öğrenci гуфта донишҷӯра мегӯянд, öğrenci. Хоб, öğrenci ҳам донишҷӯра мегӯянд, ҳам талабара мегӯянд. Талабаи мактабам öğrenci мегӯянд, донишҷӯрам öğrenci. Хоб, memnun oldum. Хоб, инҷа як гуфтугӯе ҳаст, як муколамае ҳаст дар байни ин ду шахс, яъне ин духтару ин писар як гуфтугӯе ҳаст ва номи ин муколама memnun oldum, яъне шод шудам, хушҳол шудам. Ба забони русӣ бигем, рад с вами познакомиться, ба забони англисӣ масалан it's nice to meet you. Хоб, дар ахири шиносоӣ мегӯем. Хоб, дар тоҷикӣ хушҳол шудам аз шиносоӣ ё ки шод шудам аз шиносоӣ, аз шиносоӣ бо шумо шодам, ба ҳамин маъно. Хоб, инҷа ин муколама, ин гуфтугӯ дар байни Элена, Алена ва Ҷенгиз аст. Хоб, Алена мегӯяд: Merhaba, ben Alena, салом, ман Алена ҳастам. Sizin adınız nedir? Номи шумо чӣ аст? Ҷенгиз мегӯяд: Merhaba, benim adım Cengiz, мегӯяд салом, номи ман Ҷенгиз аст. Алена мегӯяд: Nerelisiniz? Аз куҷоӣ? Ва Ҷенгиз мегӯяд ки ben Kırgızistanlıyım, Kırgızistanlıyım, яъне ман аз Қирғизистон ҳастам. Siz nerelisiniz? Шумо аз куҷо ҳастед? Ben Bosnalıyım, ман аз Босния ҳастам. Memnun oldum, Cengiz, яъне хушҳол шудам, Ҷенгиз. Ҷенгиз мегӯяд ки ben de memnun oldum, ман ҳам хушҳол шудам, Алена. Görüşmek üzere, то дидори навбатӣ, görüşürüz, то вохӯрӣ. Хоб, Вали Улҷаев, нуҳум лайк мондам, салом, ташаккури зиёд барои лайк ва барои омадантон. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Хоб, акнун инҷа ягон тамрин боша, агар тамрин кор мекунем, агар набоша, ҳамира ҳозир байни худмон. Савол ҷавоб мекунем. Чӣ гуфтем? Ё ки аз дарси гузашта пурсем? Хоб, инҷа як тамрин будааст. Тамрин кор мекунем. Хоб, агар омода бошем, тамрин кор мекунем. Хоб, язм anlama. Anlama гуфта фаҳмидана мегӯянд. Anlama яъне фаҳм, фаҳмро мегӯянд. Яъне мо то кадом андоза чӣ фаҳмидем, акнун дар инҷа бояд ки ҳамон фаҳмидагимонро бинависем. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Мегӯяд, ба саволҳои зерин мувофиқи матн ҷавоб диҳед. Мувофиқи матн кадом матна дар назар дорад? Ҳамин матне ки ҳозир чӯ кардем, хондем дар саҳифаи бологӣ. Яъне ин хоҳ ин матн бошад, хоҳ ин матн бошад, хоҳ ин матн бошад, яъне ҳама инро мо ҳозир бо шумо хондем. Ҳамин хел набуд? Ҳозир мо инро хондем. Як лаҳза. Хоб, ин матнҳое ки дар саҳифаи блогӣ буд хондем. Акнун аз ҳамин хондагимон чӣ фаҳмидем, инҷа чикор мекунем? Менависем. Дурахшон Про, устод, дар эфиртон максимум 10 нафар иштирок мекунад. Не ки дальше ин видеоро мумкин миллион тамошо кунад. Худтон як маротиба ҳамин видеотонро тамошо кунед, вақти зиёда мегирад. Эфир кунед, ба саволҳо нависен хаттӣ. Эфир кунед, ба саволҳо нависен хаттӣ. Чӣ рости нафаҳмидам ки Дурахшон Про. Яъне дар аввал гуфтем ки эфиртон максимум 10 нафар иштирок мекунад. Бале, ин росте, воқеияте. На танҳо дар эфирҳои мо, ҳамин кадом эфире ки бигӯем ки таълимӣ ҳаст, омӯзишӣ ҳаст, аҳамият медиҳем, 10-15 нафар иштирок мекунанд. Аммо ягон чизи дига бошад, шояд ки зиёдтар иштирок кунанд. Хоб, ин видеоро мумкин миллион тамошо кунанд, не ки дальше. Хоб, дар оянда шояд, бале. Рост, худатон як маротиба ҳамин видеотонро тамошо кунед, вақти зиёда мегирад. Бале, рост. Эфир кунем, ба саволҳо нависем хаттӣ. Яъне ҳам эфир кунем, ҳам ба саволҳо хаттӣ бинависем, ҷавоб гардонем. Ҳамин хел. Хоб, Дурахшон Про, бахшиш, ягон гапи ноҷо гуфта бошам, устод, связь безеб шуд, субҳ тамошо мекунам иншоалло. Шаби хуш. Майлаш, худо нигаҳдор, шаби хуш, Дурахшон Про. Ягон гапи ноҷо нагуфтем. Пешниҳодҳоро мо ҳамеша дӯст медорем, қабул мекунем. Ташаккур барои пешниҳодотон. Хоб, акнун касоне ки ҳамин ҷа ҳастанд, ин тамринро кор мекунем. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Яъне ба саволҳои зерин муносиби матн ҷавоб диҳед, мувофиқи матн ҷавоб диҳед. Ҷенгиз Нерели, Ҷенгиз Нерели. Савола аҳамият диҳем. Ҷенгиз аз куҷо буд? Хоб, ҷавобаш чи ай? Ҷенгиз аз куҷо буд? Кӣ мега? Ҷенгиз аз куҷо буд? Кане ки ҷавоб метавад? Ҷенгиз аз куҷо буд? Ҷенгиз аз Танзания буд. Танзания л ё Киргизистан л ё Босна л. Кадомаш дуруст ай? Аз рӯи он матне ки мо шумо хондем. Мирали Ҳусейнзода, Танзания. Аз Танзания буд Ҷенгиз. Ҷенгиз фикр мекунам аз Қирғизистон буд. Не, бор дига мерем матна. Ай сарака мебинемаш. Хоб, Ҷенгиз, ади Ҷенгиз, soyadı Казангап. Хоб, doğum yeri Bişkek, ülke Kırgızistan. Нигоҳ кунем, Киргизистан будааст, Киргизистан. Хоб, пас фаҳмида мешавад ки Ҷенгиз аз чӣ будааст? Киргизистан будааст. Ташаккури зиёд барои ҷавоб додантон. Оиша Ҳакимович, Киргизистан, бале, аз Қирғизистон. Вали Улҷаев, Киргизистан, бале, аз Қирғизистон. Пас интихоб мекунем Б-ро, Б-ро интихоб мекунем. Ҷавоби дуруст Б. Хоб, Alena'nın öğrenim durumu nedir? Мегӯяд ки ҳолати таҳсилии Алена чӣ аст? Яъне дар мактаби миёна ҳаст. Хоб, инҷа лисе мактаби миёна, лисанс дар донишгоҳ, юксек лисанс дар мактаби олӣ, яъне баъд аз масалан ки дуюм, сеюм курси, масалан чорум, панҷум курси. Хоб, инаш кадомш аст? Елена дар кадом сатҳ буд? Дар лисе буд ё лисанс буд ё юксек лисанс буд? Яъне дар мактаби миёна буд ё ки бигем литсей, дар литсей буд ё хоб, литсей чиро мегӯянд? Литсей масалан баъзе аз давлатҳо аз синфи 9 метавонед шумо буброед синфтон, бирен дар коллеҷ дохил шавед, дар литсей, дар коллеҷ. Ана ҳамин сатҳа, сатҳи коллеҷ мегӯянд, литсей мегӯянд. Хоб, ва лисанс сатҳи донишгоҳиро мегӯянд, якум курс, дуюм курс, сеюм курс, чорум курс. Юксек лисанс, хоб, аз он болоро мегӯянд, чӣ гуна ки дар инҷа Мирали Ҳусейнзода гуфтанд, аспирантура. Хоб, аспирантура. Оиша Ҳакимович, лисе. Хоб, лисе нодуруст ай. Хоб, якам тарига фикр кунем. Алена аз куҷо буд? Алена. Хоб, Эленаш бигем агар, Элена худаш аз куҷо буд? Елена аз Босна буд, аз Босна буд ва сатҳи таҳсилиш, яъне дар куҷо таҳсил мекард? Дар, хоб, марҳамат, Мирали Ҳусейнзода, С, не, нодуруст. Хоб, лисе ҳам нодуруст, юксек лисанс ҳам нодуруст, пас лисанс буд. Хоб, лисанс. Елена лисанс буд, лисанс, яъне дар сатҳи донишгоҳӣ буд. Боз меравем, мебинем ку ҷавоби мо дуруст аст ё ки дуруст нест. Хоб, Елена, хоб, Елена 22 сола, Сарайбосна. Хоб, ҳолати таҳсил лисанс. Дидем, лисанс, яъне дар сатҳи лисанс будааст, донишгоҳӣ. Хоб, ва саволи дигар ҷавоб мегардонем. Саволи сеюм. Ҳамис kaç yaşında? Ҳамис, Ҳамис kaç yaşında? Ҳамис чанд сола аст? Хоб, Ҳамис чанд сол дорад ё ки чанд сола аст? Аз рӯи ҳамун матне ки хондем, якум одам Ҷенгиз буд, дуюм Алена буд, сеюм кӣ буд? Ҳамис буд. Ҳамун Ҳамис чанд сола буд ба назари шумо? Оиша Ҳакимович 19. Бале, Оиша Ҳакимович дуруст, 19 сола буд. Яъне А-ро интихоб мекунем. Варианти А дурустай. Варианти А. Хоб, Alena'nın soyadı nedir? Alena'nın soyadı nedir? Яъне насаби Алена чӣ буд? Насаби Алена Казангап буд ё Миями буд ё Оручевич буд? Оручевич. Хоб, Мирали Ҳусейнзода, бале, 19 сола буд. Зебо Гатовит, бале, 19 сола буд. Хоб, акнун чорум савол. Alena'nın soyadı nedir? Яъне насаби Алена чӣ буд? Насабаш чӣ ҳаст аз рӯи он чӣ ки хондем? Хоб, Оиша Ҳакимович Оручевич, бале, дуруст, Оручевич буд. Пас варианти Ҷ дуруст аст. Хоб, ин дар забони туркӣ Ҷ аст, на? С дар англисӣ аст. Хоб, ташаккур, Оиша Ҳакимович. Хоб, меравем ба суроғи ва саволи дигар. Хоб, инашам бигирем ё ки кифоя аст ҳамиқа? Шумо чӣ назар дорем? Чӣ фикр дорем? Агар бигӯем ки бас ҳамиқа, ҳамиқа бас. Хоб, боз Аз дарсҳои оянда идома медиҳем. Бале, Миралӣ Ҳусейнзода Ҷ, варианти Ҷ дурустай. Зебо Готовид Оручевич дурустай. Ташаккур ба ҳамаатон. Хоб, инҷа як тамрини дигар кор кунем ё ин ки имрӯзаша басе. Як 35 дақиқа шуд ба фикрам. Агар бас боша, басш кунем то ки хастакунанда нашавад дарсҳомо ва чӣ гуна ки бародар ки буд гуфтанд инҷа Дурахшон Про гуфтанд ки барои дуюмбора тамошо кардан вақте ду рӯзи баъд боша бо мардум чӣ накунанд, яъне кам боша мақсад тамошош мекунанд. Хоб, Зебо Готовид Оручевич, Миралӣ Ҳусейнзода давом тиҳед. Зебо Готовид басай, Валӣ Улҷаев давом тиҳед. Хоб, ду нафар мегӯянд давом тиҳед, як нафар мегӯяд басай. Инҷа 5 нафарай. Хоб, ду нафари дигартон чӣ мегӯянд? Ду нафаре ки нанавистаестанд. Хоб, шумо чӣ мегӯянд, давом тиҳем ё ки басай мекунед? Барои мо ягон ишкол, ягон мушкила нест барои давом додан. Фақат барои шумо зиёд нашавад, хастакунанда нашавад. Вале Улҷаев, Зебоҷон, хоб доред? Хоб, аз 5 нафар 3 нафар ҷавоб дод, 2 нафар дигар. Хоб, ақаллан як нафар дигар ҷавоб диҳем, ку давом диҳем ё ки басе? Ки Оиша хоҳар ҳастен ё модар ҳастен, давом диҳем ё ки басе? Оиша Ҳакимович ва фикр мекунем ки ҳамин 5 нафар ҳастанд. Оиша ҳастай, Валӣ ҳастай, Миралӣ ҳастай, Зебо ҳастай ва хоб, Зебо Готовид кам боша хуб аст, то ки дигарон агар тамошо кунанд хуб мешавад. Зебо Готовид на хоб, на хоб надорам. Миралӣ Ҳусейнзода рост. Мелек Йилмаз, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Мелек Йилмаз омаданд ё ки ҳамин ҷа буданд, бигем ки адабро риоя карданд, гӯш карданд. Хуб, ба ҳар ҳол хоб будем, хона омадем, хуш омадем. Миралӣ Ҳусейнзода рост гуфтем, гапи Зебои Готовита рост гуфтестем, яъне баса ё ки якта дигар бихонем. Ин тамрина аз дарси дигар гирем, муаллим хуб мешавад. Хоб, ҳозир 2 нафар гуфтанд ки давом диҳем, шумо як нафар гуфтем кифоя аст. Агар як нафар дигар ку бинем чӣ фикр дорад, баъдан бо як хулоса мебарем. Нав омадан, чӣ хел шумо кам сафо? Шукри Худо хубем, тенҷем. Шумо хубем, тенҷем. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Хоб, дигар ду нафар дигар нанависанд, дақиқа ба филм хонда будем, тамомш кардем. Апай Зебо гуфтестиям басай, морам гапи ҳавоя мегӯем. Хоб, хайр хел боша, басай. Хоб, бас аст, аммо кӯшиш кунен ина чикор кунен, кор кунен, яъне кӯшиш кунен ки ин китобро пайдо кунен аз интернет. Як бор дигар номи китобро нишон медиҳам. Номи китоб Yabancılar için Türkçe. Yabancılar için Türkçe. Инами номи китоб аст. Yabancılar için Türkçe. Хуб, яъне туркӣ барои хориҷиён. Таҷбалҷувон, салом алейк дӯстон, созем хуб иншоалло. Ва алайкум салом, шукри худо хубем, тенҷем, хуш омадем. Даҳум лайк, ташаккур. Мелек Йилмаз, iyiyim, teşekkürler, rica ederim. Хуб, номи китоб Yabancılar için Türkçe PDF нависем мебурад ва метавонед ира фароварда ин тамринҳоро бо ҳам кор кунед ё ки ҳадди ақал 2 бор 3 бор бихонед. Кадом калимае ки дар назартон нав аст, инҳоро дар хотир дошта бошед. Дар ҳамин ҷо дарси имрӯза ба поён расид ва баротон гуфтанӣ ҳастам ки ташаккур барои иштироктон. Хуб, касоне ки як кам беш медонанд, мо дарсҳое дорем ки аз китоби Истанбул А1 идома додастем ва соати 8 сар мешавад, 8 ба вақти Москва. Яъне баъд аз 15 дақиқа боз эфир дорем аз китоби Истанбул А1. Хуб, Мирали Ҳусейнзода, ин китоб дар Play Market ҳаста? Не, дар Play Market неста. Ман наёфтамаш дар Play Market рости. Як бор дига бинед шумо. Ман рости дар Play Market наёфтамаш. Як бор дига бинед, хуб мешава. Дар Google ҳаста. Дар Google ҳаста, ҳамон сайти Google да нависед. Yabancılar için Türkçe PDF нависед мебурад. Хуб, шакли китоб ҳамин хел аст. Яъне агар барои ки Yabancılar Türkçe ders китоби бисёр китоб мебурад дар уҷа, ҳамин шакли китоб инамеяд. Яъне экрана диёр аст. Инами боло сафедай, поёншам сафедай, мобайнда як расми бинем ки сабз дорад. Дар онҷо навиштагия Yabancılar için Türkçe. Хоб, дар таги видео нависем, аки Мустафо, дар таги видео нависем, ҳозир номаша нависем, а? Yabancılar için Türkçe PDF нависен, PDF. Инами хел нависен мебурад. Ин ҳозир навистем, рӯй кардам. Дунёи Русия навиштем, рӯй кардам. Дунёи Русия худам ҳастам. Хоб, ҳаминҷа Yabancılar için Türkçe PDF нависен мебурад. Метавонем ин китобро скачат кунем ва тайёр кунем. Бисёр китоби хуб аст. Барои чи ин китобро интихоб кардем? Барои ки ин китоб грамматика надорад. Аммо Истанбул А1 грамматика дорад, грамматика бисёр дорад. Ин китоб грамматика надорад, ин фақат барои гапзанӣ, гапзанимон ҳушидан, яъне тез гапзаниро ёд гирифтан. Хоб, дигар аз ин суханро дароз намекунем. То дарсҳои навбатӣ, Худо нигаҳдор. Гӯришмек узаре, hoşça kalın.